Борон борида истодааст, хеле чангҳоро тоза кардааст. Дарахтонро бинед, чӣ хел сабз. Не, Рензо Риналди Милано будааст. О, либосо, шимҳои хеле босифату ва зебо. Мағозаи ман ана Раймондо Италия. Дар ин ҷо финальная распродажа до 70%. Пума. Он тараф ҳам сохтмонҳо хеле зиёд давом доранд. Нигоҳ кунед, дӯстон, беҳад зебо. Он тараф вообще Беверли Хиллз мешавад. Ин тараф, дӯстон, бо ина багоза мағозаи либосаи занона ва мардона, кӯдакона ва Акфикс бо мебинем. Аз ин тараф, дӯстон, ана бинои мо Пума буд, дӯстон. Он тараф дуюм родом доштем. Ин биноро бинед, бинои истиқоматӣ. Аз он тараф бо мебинем Профит Флайтеҷ дорем, ҳоуси, ҳоуси масолаи барои качоко, доруҳо ва протеинҳо. Ин бинорам хеле зебост ва давом медиҳем. Инҷа уют ближе. Инҷа бар будааст, ба фикрам, дӯстон, инро барҳам додан. Хай, не, бар истодагӣ, вале чӣ қадар реклама бошад, не, нафаҳмидам. Ва ина, салом алейкум, ва салом алейкум. Ва ина мавзолей. Game over. Инҷа горилла, инҷа ба фикрам бозиҳои компютерӣ мераванд, дӯстони азиз. Кӯчаи Бухоро 23 25. Мо дар кӯчаи Бухоро аз тарафи текстил омадем, дӯстони азиз, ва ин тараф мо тарафи Домпечат меравем. Хот-дог дрифт. Офарин. Дар бинои анами Ситора Дирахшон, Ситора Дурахшон. Ху чӣ бошад? Толори арӯсӣ, кошонаи ҳусн, шаверма, хот-дог будааст, дӯстони азиз. Инак 372 лаунж энд кафе. Давом медиҳем. Нигоҳ кунед, дӯстон, инҷа кадом кӯча? Парковка ай будай, парковка Эсхата. Дӯстон, бинои Эсхатаро дидед? Уҳу, бонки Эсхата. Инҷа бонки Эсхата не, инҷа ба фикрам бонки байналмилалист. Дӯстони азиз, гумрук, хадамоти гумрук ёки кумитаи гумрук, короче, гумрук, таможни. Давомана, дӯстони азиз, бонки байналмилалии Тоҷикистон. Ин бинои бонк аст. Нигоҳ кунед, ин тараф ранги Беверли Хиллз шидаги, Америка, ҷои бойбо. Тарафи мо ҷои як ошёнаи заминӣ. Дидед, бонки байналмилалӣ логотипаш, хай, мебинед. Хоб, инҷа Пайкар, бале, Пайкар будааст, дуҷон, дами бино. Давом медиҳем. Светофори мо ҳолиам 21 истодааст аз дирӯз. Анҷа роҳи, дӯстон, ин бинои гумрук, он тараф вазорати корҳои дохилӣ, кумитаи амнияти Ҷумҳурии Тоҷикистон он тараф. Барои он тараф намеравем, зачем гандагӣ? Тарафи печат меравем. Он тараф бо гуфтем, тарафи дуюм родом. Дудун, ана 33 сония. Светофор сурх шуда, ҳама ба сӯи зиндагӣ меравад, ба пеш. Нигоҳ кунед, мошино саросима, хиёл мекунанд Рамазон, вале фаромӯш карданд, ки як ҳафта шуд Рамазон тамом шуд. Нигоҳ кунед, БМВ сафедро бинед, чӣ хел меравад, дӯстон. Ман БМВ ба ман маъқул не, барое ки охирон соҳибаш банд мешаванд. Як БМВдор ҳамин ҷо хатимо аст. Нигоҳ кунед, ине ки анмин бино хеле шуд, ҳеҷ ки ба истифода бидиҳанд ҳамин бино. Бовар кунед, гудак будам, ина сохтмона шурӯъ шуда буд. Ана, дӯстони азиз, Велҳом мадад, дорухона сафед, стоима строй чи, стоматология, арт шоуз, тамом, интернал чи. Антифан дӯстони азиз, инҷа тарабхона аст ба фикри ман. Тарабхона, тарабхона Антифан. Дар бино хеле зебо, нигоҳ кунед инҷа чӣ хел зебо зонтико, яъне ки чатрҳо монданд барои шумо. Инҷа чойхона Бухоро будааст. Миата Платинум. Уҳуҳуҳу. Мили Лейди. Давом медиҳем, доставка. Рӯпарӯ чорошинаи давраи советӣ. Инҷо амоли чапа мекунанд, ано хеле баландошиёна месозанд. Оҳо. Давом медиҳем дӯстон. Ана ин биночаи хурдака ки хеле компактни дар инҷо сохтаанд. Ана инам хеле зебо сохтааст. Касе дар инҷо хона гирифта бошад, офарин, барои ки хеле зебо аст. Ҳозир аз пешаш навор мегирем. Чӣ хел аввални, вале хурд, дароз не. Он қадар дар ҳавлияш дар тобистон одам намешавад. Ором ҷо ба гирифтааст. Ин тараф дорем маркази савдои Ситора, Trading Center. Онҷа нигоҳ кунед, хадамоти алоқа онҷо нав. Ва ана дӯстон, ана ин биноро дида, касе дар ҳаминҷа хона гирифта бошад, офаринаш мегӯем. Барои ки хеле хонаи чоркунҷаи компактни. Кейк, торт, кафе. Дӯстон, мо тараф уже Домпечат омада истодаем ва омадемам гӯем. Лабло мо фурӯшгоҳи деҳқон дорем. Дар Trading Center мо чӣ дорем? Шоколадница ва Аниса бино. Нигоҳ кунед, инҷа центр, бизнес центр, Зигана Тур. Аз ин тараф дорем мағозаи хӯрокворӣ. Инҷа Домпеча дӯстон, ин навор дар таърих меистад, дар таърих меистад. Баъд аз 3-4 сол ин биноҳое ки чорошиёна дида истодаед, ана ино ҳамашон нест мешаванд ва дар ҷояшон баландошиёнаи ана мухол месозанд. Алейкум ассалом. Назин. Ва ана як бет чӣ бошад ин? Қаннодӣ. Кондитерская. Ҷои торт, марҳамат, метавонед инҷо торт хӯрӣ биёед. Мева ва сабзавот, гӯшаи деҳқон дорем инҷо дӯстон. Ва ин бинои пойтахт 80 дӯстон, бинед, ин аз даври гӯям раиси шаҳр Муҳаммадсаид Убайдулло будан, бо ҳамроҳи Лужков ба фикрам сохта буданд. Ҳамин хел хабар омада буд ки Лужков ҳам дар ин бино қуш буд. Ва Итал Голд, Синодезинг, ҷои дизайнер мебиёд, дизайнерӣ мекунед. Ана унҷа мағозаи арӯсӣ, либоса, ҳама чӣ будааст. Ба ана ин ресторан, тарабхона бошад, кафе. Ин тараф да дорем ҷура Кавсар Beauty, ҷои салони красоты. Самбусаи уйгурӣ дӯстони азиз, самбусаи уйгурӣ, мағозаи хӯрокворӣ дӯстони азиз. Ин аз даври тамоми советӣ истодааст инҷо дӯстон. Ин бинои хеле бобаракат аст онҷора мекунед. Анамин навиштаҷот аз даври советӣ аст. Нон хлеб, мо даври ҷанг буд, мо инҷа хлебхарӣ меомадем. Анам инҷо Green Light фото срочно, метавонед се бачаҳо биёд дар ин ҷо акс бигиред. Ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки машҳур аст қаҳвахона, грузинский ресторан Швили Швили будааст дӯстони азиз. Ин пойтахт 80. Он тараф мо меравем тарафи муҷассамаи Исмоили Сомонӣ майдон ва ана ин 24 ошёнаи Душанбе Плаза. Ана ин чорраҳаи Домпичак. Он тараф мо меравем Славянский университет ва поликлиникаи 13, рақами 13, ва инҷо сафина буд чапа кардан. Он тараф раи Сомониён, ин тараф мо аз тарафи текстил омадем ва тарафи ЖД вокзал меравем, тарафи кинотеатр ва тараф опера ва балет ба номи Садриддин Айнӣ меравем. Ҳақ аст ва рост. Тамом дӯстони азиз, он аз пеш дида истодаем. Ҳақиқа инҷо ман навор доштам, 3-4 навор пуштро метавонед бубинед. Инҷа ман навор доштам. Инакун тамом дӯстон, ба шумо муваффақият ва саломат бошед. Инак, навори мо дар ин ҷо хотима мебахшад. Худо нигаҳбон, саломат бошед.